Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Тобовии ҷангори вазни сабуки UFC Арман Царукян омода аст ки зидди чемпиони вазни худ Илия Топурия моҳи январ муҳориба гузаронад. ҳадафи ман муҳорибаи унвонӣ аст ва имрӯз ман ба ҳама нишон додам ки довталаби ҳақиқӣ ва рақами якум ва бояд ки барои камарбанд ҷангум. Ман тайёрам ки бо Топурия моҳи январ муҳориба гузаронам. Як ҳафта истироҳат карда ба Амрико сафар мекунам ва 2 моҳ дар он ҷо мемонам. Ва ин вақти кофӣ аст барои муҳорибаи унвонӣ омода шудан. Ман осеб надорам ва умедворам ки рӯзи сешанбе UFC муҳорибаи маро зидди Топурия эълон мекунанд. Ман тайёрам ва ин имконияти худро аз даст намедиҳам. Ман бо ӯ дар стойка аз дистансия дур меҷангам. Лекин агар ки ӯ наздик шудан ва зарбаи вазнини худро расонидан хоҳад, пас ман ӯро ба замин меафтонам. Ман ба худ боварӣ дорам ва медонам ки ӯро низ ба осонӣ шикаст медиҳам, гуфтааст Царукян. Дӯстон, шумо муҳорибаи Царукян зидди Топурияро дидан мехостед ва агар ки чунин муҳориба баргузор гардад, ба фикри шумо кӣ ғолиб мешавад? ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. ҷангори бебохти вазни сабуки UFC Нурулло Алиев омода аст ки зидди ҷанговарони топ 15 муҳориба гузаронад. биёед суханҳои Нуруллоро гӯш мекунем. алҳамдулиллоҳ, ҳама хуб аст. мо 3 моҳи охир тамринҳои вазнин гузаронида заҳмати зиёд кашидем ва акнун шумо бачаҳо натиҷаро дидед. Тақрибан 6 моҳ пеш мутаассифона падари ман даргузашт ва барои ман ин чиз душвор буд. Ин кори осон набуд, лекин мо паси сар карда тавонистем ва вазифаи худро иҷро кардем. Мо дар болои зарбазании ман кори зиёд карда истодаем. ҳамаи дастаи ман ин чизро мехостанд. Онҳо мехостанд ки ман зарбазании худро инкишоф диҳам ва фикр мекунам ки мураббии ман қаноатманд шуд. Ман ҳис накардам ки рақиб таслим шуда нист, чунки ӯ доимо ба пеш мерафт, ҳатто вақте ки ман ӯро ба усул гирифтам. Шумо медонед ки ӯ 8 ғалаба бо тариқи усул дорад, лекин ӯ маро шикаст дода наметавонад, чунки мо кори зиёд мекунем. Муҳорибаи навбатии худро зидди ягон ҷанговар аз топ 15 гузаронидан мехоҳам. Ман ягон вақт барои худ рақиб интихоб намекардам. Касеро ки UFC зидди ман монанд бо ҳамон меҷангам, гуфтааст Алиев. Дӯстон, ба фикри шумо Нурулло барои ҷанг зидди ҷанговарони топ омода ҳаст ё ҳоло барвақт аст? Метавонед фикрҳои худро нависед. Топови ҷангори вазни нимёна UFC Иен Гери баъди ғалабаи худ дар муҳориба зидди Билол Муҳаммад ба Ислам Махачев муроҷиат карда чунин суханҳо гуфт. Ислам Махачев, муроҷиати ман ба ту вазифадорӣ ки камарбандро зидди беҳтарин дар ҷаҳон ҳимоя кунӣ ва ҳозир ту ба беҳтарин дар ҷаҳон нигоҳ карда истодаӣ. Барои ҳамин вақте ки ту омода мешавӣ, вақте ки ту хоҳиш пайдо мекунӣ, пас мо муҳориба гузаронида метавонем. Ирландия зидди Доғистон дуюм қисм, аммо ин дафъа барои камарбанди вазни нимёна. Ман Ислам Махачевро эҳтиром мекунам. Ӯ беҳтарин дар ҷаҳон аст ва дар вазни ман чемпион аст. Лекин вақте ки ту дар сари роҳи орзуҳои ман меистӣ, пас омода бош ки ман сари туро аз танат ҷудо мекунам. Ислам дӯсти Ҳабиб аст, ман дӯсти Конор. Ӯ версияи нави Ҳабиб аст, ман бошам версияи нави Конор ва муҳорибаи мо беҳтарин муҳориба мешавад. UFC бояд ки онро ташкил кунанд, гуфтааст Гери. Бале дӯстон, Иен Гери дар ҳақиқат яке аз довталабони асосӣ барои камарбанди Ислам Махачев аст, лекин фикр мекунам ки баъди чунин ғалаба ба ӯ муҳорибаи унвонӣ намедиҳанд, чунки Пратес ва Моралес ғалабаҳои дурахшонтар ба даст оварданд ва боз Камару Усман аст. ҳамчунин фаромӯш намекунем ки боз Илия Топурия аст ки муҳорибаи онҳо бо Ислам аз ҳама муҳорибаи калон шуда метавонад. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.